салом алейкум мардум. соат 1 шабай. аз хоб бедор шидем. полни мардум хоб нест. салом аз тарафи ғарибӣ бар тарафи тоҷикистон. абраша нима дар ту абдурозиқ. видеои барона дидам ба номи алло аз чашмом об рехт. натонистам. ту яхита фикр намекардие? ту билад кӣ будӣ? маврият дамарда будӣ? ту хиёл мекунӣ Асхаб Тамаев намефаҳма, Хасбулла намефаҳма, оли ба ё ҳама мешинанд, сторис мекунанд, гап мезананд, гапи тура дар як ҷоя. обрӯи тоҷика резондӣ, дар замин задӣ. ӯ байрақе ки ту бардоштӣ лучи намебардоштӣ. шармандаву пазор кардӣ ба номи Алло. обрӯи мардума дар замин задӣ. айрӯи пил шида. аёдат биромад ки дар қадира мехондӣ, сари либосат дар дури чирк буд, дар бу тафт шита намешид. 3 сум пилат медоданд, то саҳара байт мехондӣ. беҳрӯз тура гирифт овард, билад ҷои хову дод, билад либосу парат кард, билад 3 вақт авқота дар айтидаси кампири модар нитошто тура кидат кардӣ. дианда аллоҳа ая ҷо меовай мехира. ту просто ё ба маслиҳат меромадӣ, ё меомадӣ ватан дар отат месупоридад, ба дафт мешидӣ, мерафтӣ. ман мирда вало қасам, ман мирда шумо зинда бародаро. ман хиёле кардам ягон хайпай, на ки тошто беҳрӯз гап мезананд, ҳама одама дуруд хурдестаюш. боварӣ кас намеояд охӣ ки чӣ хе як одаме ки билад бача мегиша меёри, дар охирон дар рӯ туф мекуна. ту баъд курнамак бидана парвардигор безеби бад нишон меда. ба худо боварам кун. боварам кун ба ҳамади ӯ шайхи араб наша. кӯдакам бошӣ вазъията безеб мекунанд. ин интернет як чизе аст ки як мода меша, як мода мерае. ҳоли ирӯз маем дар публика ҳама мара тамошо мекунад, пага бо дар ҷои мая дига мерояд. ин раёдат нарор Абдурозиқ. фаҳмидӣ? меша рӯзе пеши барон медарӣ, ба зону мезанӣ ки дар рӯ туф мекуна. ба номи Алло кадом мардаке ки камтарак виҷдони мардӣ дора, дар ҳамин видеои беҳрӯз хиша нороҳат ҳис мекуна. ин ама соат 1 шавай бефарагӣ дар мирдагиам натонистам. ба худо виҷдоном намонд. мирданат беномус. лучи намебардошти байрақи Тоҷикистона. лучи ту паът намегуфтӣ ман ай Тоҷикистонум. ман дига намедонам чӣ бигӯям.